салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео аз бозии Wildlife Bet пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар боло баланси марра нишон доиста. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар ҷои баланси марра нишон доиста. баланси ма $2.34 ҳастай. Поёнаш дабоша нишон дагае ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Нишон дагае ки ин рӯз айҳаин бозӣ $3079 гирифтагианд. Бараш дабоша нишон дагае ки виводна сегодня ишам ҳамин рӯз $3045 ҳамин рӯз айҳаин бозӣ гирифтагианд. аз тарафи дасти рост боша нишон дагае ки аз саршавии бозӣ то ҳозира чанд қадар пул айҳаин бозӣ гирифтагианд. поёнтар дабоша нишон дагае ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Alvacash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT-ш 3.4 сомон мешавад. ва Binance кашлока интихоб мекунам. дар Binance минимал каш 0.35 USDT. Binance ки интихоб кардем, поёнда подтвердита зер мекунем. ҷое ки идентификатор Binance нависондагия ҳаминҷа рақами кашлоки Binance мона менависонем. ҷое ки количество нависондагия чанд қадар пуле ки кор кардагия менависонем. $2 менависем, подтвердита зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. ё Binance кашлока мекушем ва рақами кашлоки Binance мона копировать мекунем. ҳозир дар Binance дар баланси ма $6.01 ҳастай. барое ки рақами кашлокмона копировать кунем, аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин значока интихоб мекунем. боло дар ID нависондагия ҳамин ID рақами кашлоки Binance мо. дар рости ҳамин ID як бор дар экран зер мекунем ва ID мон копировать мешавад. навис ки скопировано. ID кашлокмона копировать кардем, бо бозида меоем. ҷое ки идентификатор Binance нависондагия ҳаминҷа рақами кашлокмона менависонем. рақами кашлокмона нависондем ва поёнаш дабоша чанд қадар пуле кор кардагия менависонем. ман $2.34 дорум, мехоҳам айҳамҷа $2-ша бигирам. $2 менависем, подтвердита зер мекунем. як бори дигар подтвердита зер мекунем. айҷа моро гуфтесай ки пожалуйста подтвердите свои личность. мо бояд ки верификатсияро бигзарем. верификатсияро чӣ хел мегзарем? мо ҳам подтвердита зер мекунем. селфи камера пайдо мешавад, селфи сурат мегирем, подтвердит мегзарад, пул дар баланси мо баъдаш мегзарад. ҳозир ман верификатсияро мегзарам, бо давоми видеора шуморо нишон медиҳам. тамома верификатсияро гузаштам ва инеҷа $2 дар баланси ма гузарондам. поёнаш занавис ки поздравляю, вы успешно вывели эту сумму на свой счет, вы получаете её в течение 3 дней. яъне ки мо бояд 3 рӯз ждат кунем. 2 рӯз 3 рӯз ҳам хеле вақта мегирад пул гузарони мо. я хеле вақт 1 рӯз, я хеле вақт барвақттар мегзарад. ва биё ҳозир мебинем соат чандай, кадом числай ва кай пул дар баланси мо мегзарад. ҳозир соат 14:49 воскресенье, якшанбе, 5 январ. аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин стрелкаро зер мекунем, назад меоем менюи бозида ва мебинем кани ай баланси мо пул гирифта ё ки не. ва ҳо ай баланси мо пул гирифтай. дар баланси мо $2.34 буд, $2-ша гирифтем, 34 сенташ дар баланси мо монда. биё кашлоки Binance мекушем, мешавад ҳолатое ки пул барвақттар дар баланси мо бигзарад. як бор обновид мекунем кашлока. ва не ҳолиам пул дар баланси ма нагузаштаг. пул дар баланси ма гузаштаг. видеора бо видео мекунам, давоми видеора бо шумода нишон медиҳам. ва ина пул дар баланси ма гузаштаг. баланси ма $8.01 шида. мо пула рӯзи якшанбе гузарондем ва 3 рӯза пул дар баланси мо гузаштаг. пула обычно як рӯза мегузарад, не ки ҳамира аҳамият дена. агар рӯзи шанбе ё ки якшанбе бигузаронем, пула ҳамин дертар мегузарад, 3 рӯз 4 рӯза мегузарад. ма ҳар вақте ки пула мегузарондум, як рӯза мегузашт ва ҳамидов 3 рӯза гузашт. ё мебинем кай гузашта, соати чанд, ҳамаша мебинем. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значока интихоб мекунем. як ҷое ки транзаксия ҳамида мода якта сообщение омадагия, биё ҳамин сообщениеро мекушем, мебинем. пул мода соати 10:29 гузаштагия, 7 январи моҳи 1 2025 да пул дар баланси мо гузаштай. дар баланси мо 2 USDT, яъне $2 гузаштай. ягон сум комиссия нагирифтай. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.